оё нафарҳое ки синну солшон калон мебошад дар ютуб видео намекардем. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Як информатсияи нава ба маълумоти шумо мерасонем. бо диққат та охирша тамошо кунед. Агар нафарҳое ки бихоҳед бо нархи арзон ба границаи Қазоқистон сафар кунед, барои аз нав кардани ҳуҷҷатҳои худтон рақамошон рӯи экран меброяд, занг зада ҳатман аз номи ма гап занед, бо скидкатон мекунам. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо оиди аннулировать кардани паспортҳо дар Федератсияи Русия. мо тақрибан як 10 ё 15 рӯз пеш видео карда будем ва фаҳмонда будем ки як пешниҳоди навешидагие ки касе ки хича дар учёти военни мондагӣ нестай, паспортошона метавонанд ки аннулировать кунанд ва аллакай официални. тақрибан 2 рӯз пеш нашрияи пешкаши ҳамаи нафарҳо гардонида шуд ки тафтишот яъне ки рейдҳо оғоз шуданд. дар бораи нафарҳое ки паспорти российскӣ доранд, агар ки хичона дар учёти военнӣ намонда бошанд, метавонанд ки аллакай шаҳрвандии Русияра аз даст битиҳанд. дар инҷа як саволи дигар ба миён меояд ки оё нафарҳое ки синну солшон калон мебошад, ин пешниҳод ба ӯ тааллуқ дорад ё ин ки не? дар нашрияи вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия қайд карда шудагӣ ҳастад ки тамоми нафарҳое ки шаҳрвандии Русия доранд тафтишот бурда шавад. яъне синну сол гуфта шудагӣ нест, лекин қайд кардагие ки ҳар нафаре ки шаҳрвандии Русия дорад тафтишот бурда шавад ва дар ҳолати намондани учёти военнӣ паспортҳо аннулировать карда шаванд. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, мо хостем ки ин информатсияи муҳима ба маълумоти шумо бирасонем, чунки бисёре аз нафарҳое ҳастанд ки дар Федератсияи Русия фаъолият мекунанд ё ки берун аз Русия қарор доранд, умуман бигирем агар паспорти российскӣ доранд. ҳамин чиз ҳозир причина шуда метавонад ки паспортҳои шуморо ҳозир ё ки оҳиста оҳиста дар ояндаҳои наздик ҳамаша аннулировать кунанд. яъне ҳамаша гуфта ҳамро дар назар дорем ки касе ки дар военни учёт мондагӣ набошад. ба ҳамин хотир ҳама рӯза информатсияҳои нава шумо метавонед ки аз канали мо дастрас бикунед, дастгириро хубтар кунед. мо тӯли чанд қадар дар ютуб видео намекардем. умедвор ҳастем ки ба мисли пештара хуб дастгирӣ мекунед. зинда ва сарбаланд бошед. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.